ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони канали Саудо ТВ. ирӯз 18 марти соли 2024 1000 рубл 119 сомония. ирӯза навор дорем Mercedes Benz дар кузови 124, Lada Priora, Opel Astra H дорем, Daewoo Nexi дорем, Toyota ҳастай, Mercedes ҳастай, Opel Astra F ҳастай, трактори фурӯшӣ ҳастай. хулас мошинои арзон ба хотири шумо кардагем. тамошо кунед, фақат поддержка кунед бачо, поддержка. ҳамин дастгирӣ шава, агар мошинои арзон мешава, дастгирӣ айду тараф мешава, иншоалло наворои чотка ба хотиршон пешон мекунем. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. замин, хона, мошин чизе боша мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем дар навори бадна. лайкора базанед, дар канал подписатсия кунед, зангулаша васа кунед, навор мекунем, хабардор мешавед. качесвара баланд кунед, маълумотора бо диққат гӯш кунед, кадом мошини мақбул бираем бихарем бачо. эълона сар мекунем, фақат тамошо кунед. салому алайкум дӯстони азиз, агар ба шумо регистрация лозим бошад дар город Подольск семоҳа регистрация мекунам акамон 7000 рубл. касе аз номи канали Саудо ТВ гап мезанад бо арзон ҳам мекунад. рақамашон +7 се тана толку WhatsApp шуна бачо муроҷиат кунед, ёки +7 995 WhatsApp ёки телефони дастӣ. марамат занг бизанед, арзон мекунад аз номи канали Саудо ТВ. азиз акалар, силар агар регистрация керак bo'lsa, 3 oylik регистрация 7000 рубл. рақамларим +7 999 толку WhatsApp, +7 995 WhatsApp или телефонлари. 3 oylik регистрация 7000 рубл. город Подольск. марамат муроҷиат қилинед. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra беастаки дути, солиш 96, ноҳияи ёгон да харо дора. ҳамин мошинча ба хотири шумо шид бачо. хоҳиш кардем дар комментария, мо ҳатман пешниҳодш кардем. ноҳияи ёгон, коробкаш механика, гази бензин, мотор 1.6, рақамоша мондем. ҳуҷҷат надора, краскаш 100%, балони 90%, хадавое боша 80%. моториш масъала кам расход дора, ҳамиқа кам буд. масъалаи мошинча худаш соза, хулас мегарда. ноҳияи ёгон, коробка механика, гази бензин, мотор 1.6. рақамоша мондем, рақамои 933. занг бизанед, маслиҳати маъқул боша бигирен. нархша мега 20000 сомония. бо савдои хубам дорам. 20000, солиш 96, Opel Vectra B. любителёш марамат занг бизанед, маъқул боша бигирен. фақат дӯстон беҳуда занг бизанед. нашоти ҳар як мошинча занг зада маслиҳат кунем. дар YouTube канал кушодем Auto TG, силкаш дар комментария бачо. хоҳишай ҳаматон дастгирӣ кунед, подписатсия кунед. мошино, хонаҳои арзон пешниҳод мекунем, марамат дорем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Mercedes сечка ҳастае ки дар ноҳияи ёвон. любителёи сечка онҷа бошен, агар тамошо шудан накун. ноҳияи ёвон, солиш 98 сол. моториш DVD бачо, DVD турбо. механикай, гази бензин, гази евро 4 задагӣ, состояниш чотки. рақамои 939 50 93 58 ёки WhatsApp ахираш 71. занг бизананда мақсад муомила кунед, бигирен маъқул боша. агар 77000 сомон мега, бо савдои хубам дора. солиш 98, ноҳияи ёгонда қарор дора. марамат занг зада маслиҳат. мегзарем ба сеюм трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ роӣ кардан ки 4 балониш 80% меган, дар ҳолати хуби техникӣ, ҳолати миёнада қарор доштааст. ноҳияи қумсангир, боз муомила ҳам дора. бачаҳое ки трактор хоҳиш карден, ҳамо нафаро тамошо кеса бошанд, агар бинен 60000 сомонӣ бо савдо ҳам дора. рақамои телефон 934 51 16 17. занг бизанед, маслиҳат кунед, бигиренша. 4 балон 80%, ноҳияи қумсангир, 60000 сомон бо савдо ҳам дора. марамат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes сечка ҳастае ки солиш 97 бачако, солиш 97, гази бензин, ҳуҷҷат надора, камбудаш дарамияй, ҳуҷҷат пӯчидагӣ. мотор 1.8 механика, шаҳри бохтар. рақамои 4773 ёки 7808 WhatsApp ё ин ки 9090 WhatsApp дорад. метавонем муроҷиат кунем бачо. ҳуҷҷат надора, мотор 1.8 механика, шаҳри бохтар. ҳолати мошин хубай, краска тоза, 4 балони корӣ, мотор, коробка ходовой соз. состояние мошинча чотка, бо савдо ҳам дора. хеле агар бо нарх бегӯям, мега 53000 сомонӣ. варианти алишира гуфтагӣ нестанд дӯстон. алиш хулас намешава.
бензин газ ҳуҷҷат надорад, мотори 1.8 механика. Марамат занг масъалат кунед. дӯстон азиз, касоне ки лайк намонда бошед, ҳатман поддержка кунед, лайкҳоро бизанед, дастгирӣ кунед. Худо хоҳад мо бари шумо мошинои арзон пешниҳод мекунем. шумо дастгирӣ кунед, мо пешниҳод мекунем. фақат мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки ба хотири тамошобинош пешниҳодш кардем. солаш 94, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. 25000 сум мегам, бо савдо ҳам дора. Бензин газ, мотор 1.6, коробкаш механика. краска соз. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. маълумоти пурраша ҳамин рақамҳои 31 16 да занг мезанед, маслиҳат мекунед. мошин нахаду, мотор, коробка хадавои ҳуҷҷат мақсад дора. алиш ҳам мешава, бо ягон ласети боша меган бачаҳо алиш мекардай. варианти алиши ҳамин ласети будаст. савдо мешава, бо нарх хел бигире 25 та мега, бо савдои хубам дора. агар наворо писанд бошад, дар комментария ба пеш Савдо ТВ мо бо шумоем. лайкҳоро мезанем, подписатсия мекунем, аддуши дастгирӣ мекунем. навори баъдина хонаҳо мешава. касоне ки хона замин мехарен, навор мекунем. видеоро пойн тамошо кунем, навори чоткае ба худо. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Ashka. бачаҳое ки Ashka хостем, германскиро тамошо кунед. ира Германия заказ кардем. солаш 2007 сол, шаҳри Хуҷанди Бостонӣ меретон, мегиретон. хулоса 52000 сум, дизел қати ҳаракат мекунад. мотори 1.9 механика. рақамҳои 927 200 606, телефони дастӣ. мошин сахт зури бадай мега, 6 скорса, нозада, ноябр аз вагон харидагию меган. нархи ахираш дигар савдо намешавад. бачаҳои азиз, ҳамин мошино дани момент сезоншай, гарени арзонай. ҳаракат ка касе ки мошин харай, бихара мошиное ки хостдилшонай. ин мошин худаш 65-70 ҳазорай, не ки акада сум дар кор 52000 сомонӣ фурӯхтесаша. успед када ай канали ман мошин бихарен. вақте ки касе аз канали ман мошин мехара, ҳатман моро занг занем ки бародар мо ҳам мошина харидем. мо мақсад бифаҳмем ки аз канал чӣ хеле мошино савдо мешаванд. хоҳишай ҳаматон ҳамин гапа фуромӯш накунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti ҳастае ки бачаҳое ки хоҳиш кардем, пешниҳодш кардем. тамошобинои шакл нигоҳ кунед, маълумотро гӯш кунед. 2008 сол. маълумоти ҳар як мошин дар ахир монда мешавад. хеле мехудмон мехонем бачаҳо. шаҳри Душанбе 48000 сомон нархаш. сасани соз. ягӯи ранги Camry D, яви чӣ хел зурай. бензини холӣ, мотор D автоматика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документ плюс танировкаш 9 моҳа ҳаста бачаҳо. салонаш кожа, дидестен худо. кондитсионер кор мекунад, кондитсионераш яххай. сасани соз, краска сабсафед, танировка задагӣ. ҳуҷҷат дорад 9 моҳ. хулас мегирен, ҳай кардан мегарден. баъдан оста документаш мекунемда, танировкашка далши зиндагиро пеш бабарем. худо хоҳад 43-48 сум савдои хубам дорад. занг бизанед, успед кунем, бигирен дӯстон. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Lada Priora ҳастае ки ира ваз Priora бигем хато намекунем. солаш 2012 сол. солои навшай, кӯҳнаш нестай бачаҳо. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 40000 мегам, бо савдо ҳам дорад. мошинча соз, ҳолати хуби техникида қарор дорад. масъалаи тарафҳои мотораш тоза фасон. бензини холӣ, мотори 1.6 механика. рақамҳои 979 77 50 да занг мезанед. мошин састани зурай, 4 балон нав, мотор хадавои 100%. шумализатсия кардагӣ срочно бо нархи 40000 бо камтар савдо мекунем меган. соҳиби ҳамин ваз Priora бачако. муроҷиат кунед, маъқул боша бигирен. рӯй кунем бачаҳое ки мошинхар ҳастанд, бачаҳое ки хонахар ҳастанд, заминхар ҳастанд. ҳамин канали моро падилиса кунед. мо намегӯем ки ба хотири ма пешравии худам, не. ҳамон нафарое ки мақсад хона мекунанд, мошин мекунанд, арзонаша меёбанд иншоалло. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. бисёре бачаҳо мегӯянд ки бисёр лайк мепурсӣ, бисёр подписатсия ба фоидаи худта.
دوستان از همین دن من یوتیوب سوم نمیته بچه میدونین اگه ما را رسم را انشالله خداوند میرسونه با یکی با همین حرکت میکنیم که بچه را کشه بود کنیم. مرسدس بنز کوزوی 124 سالش 88 شهر دوشنبه دیزل موتور 2.5 مکانیکا. رقمش موندم آخرش 0580 تلفن دستی. ماشین نوزده چشکه ها زور میگن коробка 5 тага магнитофон оригинал колонка оригинал салон свежий сиденье лифт ҳамин хел маълумот додан краскаш зури бархулоса лакаи ёки хел жувалтаст мекунад дам мегирид номеро транзит ба нарх 35000 сомония дӯстон метавонед муроҷиат кунед 88 солайна ки чотка зури бадаем то занигоҳ кагай хулас мошинчада хидм гап надорам бачо сум меши хидм мехаридам. мегзарем ба даҳам мошини фурӯшӣ бардор азиз. Nissan Maxima любителош бошинагар маромат кунед тамошо кунед. солаш 2004 сол душанбеда қарор дорад. бензини холӣ моториш 3 коробка автоматика газ дизел задаги нестай балоно кори краска тоза мотор коробка ходовой соз отлично зури бад трешинаша надидем бачо мақсад надорад алишам намешава срочно сум дар кор бо савдо мешава. Максимаи тоза ҳай солаш нав 2004 сол дар душанбе нархиш 39500 сум бо савдои гизала ҳам дорам. беҳуда занг назанем бачаҳо хоҳишай ҳаматон именои Максимада фақат пабратски касе мехара ҳамон нафаро муроҷиат бикунам. 39500 савдои хубам дора бачаҳо. автотиҷи канали хидмаи силкаш дар комментария бачаҳо. ҳамин каналда замин хонаҳое ки срочно мешаванд ҳамонаша навор мекунем хоҳишай ҳаматон даромада подписатсия кунед. номеро барои реклама мондагӣ муроҷиат кунед. замин хона мошин мо реклама мекунем фурӯшда мегузорем дар ютуб тикток инстаграм ҳаракат карда савдо карда метавем. хоҳишай ҳаматон лайкҳоро бизанед подписатсия кунед аддуши бачаҳое ки хонахар ҳастанд мошинхар ҳастанд рӯйшон кунед падилитсия кунед. навори баъдна худо хоҳад замино мешава хонаҳо квартира мешава лайкҳоро мезанед поддержка мекунем. хай худо